Салом, дӯстони гиромӣ, алоқамандони забонҳои хориҷӣ. Якояки шуморо ба ин канал хушомадед мегӯем ва дарси 10-ум аст аз китоби New Grammar Time. Хуб, касоне ки айни ҳол, яъне нав ба канали мо пайваст шуданд ва дарсҳои моро доранд пайгирӣ мекунанд, мо то ҳол нӯҳ дарс гузаштем, яъне ин 10-ум дарс аст. Яъне дар бораи алифбои забони англисӣ гуфта гузаштем, дар бораи рақамҳо ва дар бораи артикли номуайянӣ a ва an ва шакли ҷамъ, яъне шакли ҷамъи исмҳо дар забони англисӣ ва шакли ҷамъи шикаста дар забони англисӣ, яъне шакли ҷамъи, яъне regular plural ҳаст дар забони англисӣ ва irregular plurals. Хуб, боз дар бораи чӣ гирифтем? Дар бораи феъли будан ва ҷонишинҳои фоилӣ ва дар бораи яъне инҷо тамринҳо ҳастанд, тамринҳо кор кардем дар ҳар як мавзӯъ ва дар бораи ҷонишинҳои ишоратӣ, ки инҳоро дар забони англисӣ demonstrative pronouns мегӯянд, гуфта гузаштем ва дар бораи калимаҳои саволӣ, ки it is, what, what is, what are гуфта гузаштем, яъне чист. Хуб, дар бораи prepositions of place гуфта гузаштем, яъне пешояндҳои маконӣ ва дар бораи калимаҳои саволӣ, яъне куҷост ва дар куҷост, барои шакли танҳо ва шакли ҷамъ. Худо хоста бошад, дар ин дарс дар бораи there is, there are суҳбат мекунем. There is яъне онҷост. There is онҷост барои шакли танҳо ва there are онҷост барои онҷо ҳастанд барои шакли ҷамъ. Яъне инҳо ҳам маънои дар он ҷо ҳаст ва ҳастанд ва ба маънои савол агар is дар пеши there монем, яъне акси айни ҳол чӣ хеле аст, акси ин истад, баръакси ин истад, пас маънои оё дар он ҷо ҳаст мешавад. Хуб, муфассал инро дар ин дарс хоҳем гуфт. Look, there is a bird in the tree. Мегӯяд, нигоҳ кун, дар болои дарахт паррандае ҳаст. Яъне a bird паррандае ё як паррандае. There are four ants on the grass. Хуб, дар ин ҷо диққат карда бошед, there is наомад, there are омад. Ба кадом хотир? Ба хотире ки дар ин ҷо чор мурча аст, яъне four ants. Four ants on the grass, яъне дар болои сабзазор ё сабза. Grass гуфта сабза, алаф, сабзазорро мегӯянд. Дар болои сабза ё сабзазор чор мурча аст. There is a kite in the sky. Яъне он дар осмон бодбодаке ҳаст. Яъне инро бодбодак тарҷума кардем. Ҳамон клеёнкаи чоркунҷае, ки дар даврони кӯдакӣ мову шумо бозӣ мекардем ё айни ҳол кӯдакон бозӣ мекунанд. Хуб, шакли саволӣ: Is there a cake in the basket? Is there a cake in the basket? Оё дар сабад торт ҳаст ё кулчақанд ҳаст? Cake гуфта ҳамон кулчақанд, тортро мегӯянд. Шакли саволӣ, ҷумлаи саволӣ: No, there isn't. No, there isn't. На, дар он ҷо нест. Хоб, дар ин ҷо мегӯяд Брейн, Брейн аст, фикр мекунам, ин Брейн аст. There are only two sandwiches. There are only two sandwiches. Яъне он ҷо фақат ду сандвич аст. No, there aren't. На, инчунин нест. There are five sandwiches. There are five sandwiches. Яъне инҷо панҷ сандвич аст. Яъне there, чӣ хеле гуфтем, there is, there are, дар он ҷо ҳаст, аст, вуҷуд дорад маъно медиҳад. There is a funny cloud in the sky. There is a funny cloud in the sky. Яъне мегӯяд, дар осмон абри хандаоваре ҳаст ё шавқоваре ҳаст. Funny гуфта шавқовар, хандаовар мегӯяд. Sky, осмон. Sky. There is a funny cloud in the sky. Дар осмон абри хандаоваре ҳаст. Яъне ин абр шояд ба шакли гӯсфанд, мисоли гап, монанд шудааст ё ба шакли доирашакл, яъне монанд шудааст. Ба ҳамин хотир мегӯяд, абри шавқоваре ҳаст ё хандаоваре ҳаст. Хоб, дар ин ҷо тӯтӣ мегӯяд: There is a basket behind you. There is a basket behind you. Сӯи Дев, Корки ёки тӯтӣ ба сӯи Дев мегӯяд, ки дар пуштат сабаде ҳаст, дар пуштат сабаде ҳаст. Ва ин меафтаду мегӯяд: «Аҳа». Хоб, дар ин ҷо тарзи қоида ё шакли қоидаро мегирем. Singular, шакли танҳо гуфтем, plural, шакли ҷамъ. Positive, яъне мусбат, negative, манфӣ. Positive яъне ҳам мусбат мешавад, ҳам ҷумлаи хабарӣ, масалан. Negative ҳам манфӣ, ҳам ҷумлаи инкорӣ. Questions, савол ё ҷумлаи саволӣ. Short answers, ҷавоби кӯтоҳ. Хоб, ҷумлаи хабарӣ: There is a kite. There is a kite. Шакли пурра, шакли фишурда: there's a kite. There's a kite. There's a kite. Яъне онҷо бодбодаке ҳаст ё ҳамон клеёнкаи чоркунҷае, ки бозӣ мекунанд, як бозича. Шакли ҷамъаш: There are four ants. There are four ants. Яъне онҷо чор мурча аст. Яъне агар, масалан, there are four ants омад, метавонем тарҷума кунем, ки онҷо чор мурча аст. Аммо дар ин ҷо, масалан, нигоҳ кунед, ки there are four ants on the grass. Пас дар ин ҷо онҷо намегӯем, мегӯем, ки дар болои сабзазор чор мурча аст. Яъне ҳамин there are чор маънои вуҷуд дорад, астро медиҳад, ҳаст, аст. Хоб, ҷумлаи инкорӣ: There is not a banana. There is a not, there is not a banana. Яъне онҷо банане нест. There isn't, ин шакли мухтасар, шакли фишурдааш: There isn't a banana. There isn't a banana. Яъне онҷо банане нест. Дар шакли ҷамъ ин хел истифода мекунем: There are not two sandwiches. There are not two sandwiches. Инҷо ё онҷо ду сандвич нест, ду сандвич нест. Сандвич гуфта ҳамун, мисол гап, дар байни ду нон ё ду як булочкара, масалан, ду пара мекунанд, мебуранд, дар дарунаш ягон тухм мемонанд, ягон, мисол гап, колбаса мемонанд, ҳасиб, яъне ё ҳар чизи дигар мемонанд, ҳамонро сандвич мегӯянд, масалан. Хоб, questions, ҷумлаи саволӣ: Is there a cake? Is there a cake? Оё онҷо торт ё кулчақанд ҳаст? Оё онҷо торт ё кулчақанд ҳаст? Онҷоро метавонем тарҷума накунем, яъне оё кулчақанд ҳаст метавонем бигӯем, оё кулчақанде ҳаст, оё торте ҳаст. Барои шакли ҷамъ are there three apples? Are there three apples? Оё онҷо се дона себ ҳаст? Оё онҷо се дона себ ҳаст? Ҷавобҳои кӯтоҳ: Yes, there is. Бале, ҳаст. No, there aren't. No, there isn't. На, нест. Yes, there are. Бале, ҳаст. No, there aren't. На, нест. Хуб, бингарем, ки тӯтӣ барои мо чӣ мегӯяд. Тӯтӣ мегӯяд: Use the short form when you speak. Яъне шакли кӯтоҳро ҳангоме ки шумо гап мезанед, ҳамон вақт истифода кунед. Яъне манзур ана ҳамин yes, there is, no, there isn't. Ҳаминро шакли кӯтоҳ мегӯянд. Яъне no, there isn't, ана ҳамин isn't шакли кӯтоҳ аст, aren't шакли кӯтоҳ аст, масалан, there's шакли кӯтоҳ, there is шакли пурра, there's шакли кӯтоҳ. You can also use it when you write. Ва шумо, яъне, метавонед ҳамчунин дар навиштан низ онро истифода баред, яъне ҳамин шакли кӯтоҳ. Гап дар бораи шакли кӯтоҳ ё фишурда рафта истодааст. Дар ин ҷо тамринҳо аст. Circle the correct word. Доира бикаш калимаҳои дурустро. There is a kite on the sky. Яъне дар осмон бодбодаке ҳаст. Аз ҳамин is ё are кадомаш дуруст аст? Яъне якеашро худаш кор кардааст. There is ё ки are four ants on the grass. Дар ин ҷо four ants омад, пас are мегӯем. There are four ants on the grass. Дар болои сабзазор чор мурча аст. There a sandwich in the bag. Дар ин ҷо is истифода мекунем, ба хотире ки a sandwich омад, яъне шакли танҳоро дар назар дорад. There is a sandwich in the bag. There are six eggs in the basket. Дар ин ҷо are истифода мекунем, ба хотире ки eggs омад. Eggs, eggs гуфта, яъне тухмҳо. Egg тухм, eggs тухмҳо. Six eggs, яъне шаш дона тухм. Дар сабад шаш дона тухм аст. There 11 children in the class. Дар ин ҷо are истифода мекунем, ба хотире ки 11 children омад. There are 11 children in the class. Дар синф 11 кӯдак аст. Children кӯдак, 11 кӯдак аст. Хуб, there a flower on the table. Дар ин ҷо is истифода мекунем, ба хотире ки a flower омад. There is a flower on the table. Яъне дар болои миз гуле ҳаст, як дона гул аст. There two birds in the tree. Дар ин ҷо are истифода мекунем, ба хотире ки two омад, яъне two birds, ду парранда. Дар болои дарахт ду парранда ҳаст. There a chair behind you. Дар ин ҷо is истифода мекунем. There is a chair behind you. Дар пушти ту курсие ҳаст. Дар пушти ту курсие ҳаст. Хуб, look and answer. Нигоҳ кун ва ҷавоб деҳ. Хуб, дар ин ҷо саволҳо аст, ҷавобҳоро дар ин ҷо навиштан дар кор аз рӯи ҳамин расм, яъне ба ҳамин расм нигоҳ мекунем ва ҷавоб медиҳем. Is there a pizza? Is there a pizza? Оё он ҷо питса ҳаст? Yes, there is. Yes, there is. Ба хотире ки дар ин ҷо a омад, a pizza, яъне як дона питсаро дар назар дорад. Хуб, инҷоро нигоҳ мекунем, як дона питса, ана ҳамин, яъне питса аст, як намуд хӯрок ё таом гӯем, яъне як намуд ноне ҳаст, ки дар дарунаш, дар болояш ё дар дарунаш гӯшт, дигару дигар маҳсулотҳо ҳаст, яъне бо маҳсулотҳои гуногун пухта шудааст. Are there four bananas? Are there four bananas? Оё унҷо чор дона банан ҳаст? Хуб, нигоҳ мекунем, бале, ҳаст. Дар ин ҷо менависем: Yes, there are. Yes, there are. Албатта, ин китоби PDF аст, Word нест ва ин барнома ҳам. Як қалам дорад, аммо қадар хуб наменависад. Are there four bananas? Дар ҷавоб мегӯем ки yes, there are. Хоб, кадомеш ки ҷавоби гум шуд? Хоб, майлашам, хеле бо забон мегӯем, шумо агар навиштанӣ бошед, нависед. Are there three sandwiches? Яъне онҷо оё дар он ҷо се дона сандвич ҳаст? Менигарем, дар ин ҷо як дона сандвич аст. Пас мегӯем ки no. Куҷо шуд no? No, баъд there, агар се омада бошад, there three, мегӯем no, they are not. No, they are not ё there are not. No, they are not. Is there a tomato? Оё он ҷо помидоре ҳаст? Менигарем, дар ин ҷо нест. Пас менависем no, there isn't. No, there isn't шакли мухтасар аст, шакли фишурда, шакли кӯтоҳ, аммо шакли пуррааш мешавад no, there is not. No, there is not. Are there three oranges? Are there three oranges? Оё дар он ҷо се дона афлесун ҳаст ё апелсин ҳаст? Бале, ҳаст, се дона инҷо ҳаст. Дар ҷавоб мегӯем ки yes, there are. Is there a plate? Оё онҷо табақе ҳаст? Plate яъне табақ, ҳамон тарелкае ки мегӯем, ҳамонро дар назар дорад. Менигарем, бале, ба фикрам ҳамин табақ аст, яъне як тарелка аст. Биёем дар ин ҷо are there, is there a plate? Дар ин ҷо менависем yes, there is, ба хотире ки як дона аст. Are there four cakes? Оё он ҷо чор дона кулчақанд аст ё торт ҳаст? Хоб, менигарем, дар ин ҷо ба фикрам кулчақанд нест. Кулчақанд ё торт, cake одатан тортро мегӯям, нест. Хоб, дар ин ҷо менависем no, there aren't, ба хотире ки ин ҷо ҷамъ омад. No, there aren't. No, there aren't. Is there an egg? Is there an egg? Is there an egg? Оё он ҷо як дона тухм ҳаст? Дар ин ҷо тухм нест. Пас менависем no, there isn't. No, there isn't. No, there isn't ё ба шакли пурраш no, there is not. Is there an apple? Is there an apple? Оё он ҷо себе ҳаст ё як дона себ ҳаст? Дар ин ҷо себ нест. Пас менависем no, there isn't. No, there is not. No, there isn't. Are there three glasses? Are there three glasses? Оё он ҷо се дона стакан ҳаст? Оё дар он ҷо се дона стакан ҳаст? Менигарем, бале, се дона стакан ҳаст. Пас ҷавоб медиҳем yes, there are. Yes, there are. Хоб, дар ҳамин ҷо дарси имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Хоб, инашам тамрин ҳаст, дӯстони азиз. Дар ин ҷо бинем, ягон мавзӯи нав сар мешавад? Ягон мавзӯи навам дар ин ҷо нест. Хоб, инро ба дарси дигара мемонем. Хуб, тамрин аст. Агар касе аз шумо хоҳад, метавонад инҳоро кор кунад худ ва ягон ҷои нофаҳмо бошад, дар зери ин видео нависад. Агар ин китобро надошта бошед, пас дар интернет, дар Google нависед New Grammar Time One SB, яъне Student Book. Students Book яъне китоби донишҷӯ. Яъне ин ҳам китоби барои муаллим дорад, ҳам китоб барои донишҷӯ дорад. Бинобар ин New Grammar Time One SB нависед, мебарорад. Ё кадомед ки наёфтед, натонистед фароварда ё натонистед ҷустуҷӯ карда, метавонед дар зери ин видео эмайли худро гузоред, ман метавонам ки ба шумо ин китобро равон кунам. Ин буд дарси 10-ум. То дарсҳои навбатӣ Худованд нигаҳдортон бошад, муваффақу муайяду сарбаланд бошед.